бардори iPhone 15 Pro Max овардагим. iPhone 15 Pro Max ай нархш бародарҷон 1500 сомон телефоно пачка iPhone 15 Pro Max пачка накадунтон бардоро телефон биёрем болоштунтани хеле ҳам шашмо телефонои истифода бурдагӣ биёрем хонар дори текн дори A12 A13 лобохе телефона бардоро биёрем ман қабул мекунам болоштунтен iPhone тон метун бардоро 50 та iPhone 15 Pro Max овардагим пачка салафан печай балезва худуй мекунӣ бардоро шумо телефоно истифода бурдагӣ доред дар хонатон беувайки на истифода бурдагӣ доред биёрем чанд сим барда ман қабул мекунам болоштунтен телефонотонро алиш мекунам бардоро ям бо телефонои пачкам дорум ҷа телефонои нав дорум беу дорум мақсад састани зур дорум ина шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сипонай ҳоз магазини Акай Сипон оптои мета бардоро магазини Акай Сипон оптои десай биёен телефонотона бо бевотона алиш мекуна ина бардоро чито мефора кадом ай шаҳри Душанбе ай шаҳри Вада ай шаҳри Кӯлоб ай Қимсангир ай Ҷалдин Балхи ай Равиду бардоро занг мезани телефон мети болош ту мети бародаро алишида фақат шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сипон телефон метен болош ту метен алишида бародаро ай пеш гап мезанам агар бихарин 25 шаҳр нави вилояти Хатон айшоти мо бардоро даставка бепулай 16 та шогирд дорум бардоро даставка бепулай 25 шаҳр нави вилояти Хатон лайкора бизане ки бардори тоҷик хидмон ай нарх нави телефоно бу хабар ша бардоро нёкрен да магазини Акай Сипон чихе телефоно арзон оптови ҷа бардорина биен лобой наму телефон рехтаги қупчаш хатина 50 та iPhone овардагим iPhone лобой моделш аст ина не XL корпуси 14 овардагим на бу нав ина сасанишон лобой наму телефон аст бардори TikTok YouTube да канал дорум да YouTube канали хидмат бардоро да YouTube телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем бардоро да YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор бари магазини Фирӯз биена бардоро марҳамат на лобой хе телефонро ҳаст TikTok да бардоро канал дорум YouTube дам канал дорум телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ YouTube да бизанем YouTube да канали хидмат дар панои худо бошем бардоро